Ассалому алейкум, бародароҷон, созаи хубе, саломатиатон созаи хубе. Боварӣ дорам, ки ай ҳаматон соз хубе. Бародароҷон, ҳама касе ярдамагӣ лайка меҷиқем ва подписатся метинем дар канал. Илтимос ва бародароҷон, гуфтаниям, ки имрӯз 12 июн соат 2:23 ба вақти Москва абед ва 4:23 ба вақти Тоҷикистон. Бародароҷон, ки бошен курс дар программаи Canva Plus, ин як программа просто курса нишон метиҳад. Бародароҷон, хеле ки ҳамаи шумо медонед, курс 1292 сомон ва доллар бошад, 1735 евро бошад, 16.5. Бародароҷон, курс дар банкҳои Тоҷикистони мо 1000 рубл, хеле ки шумо медонем боло хестаи курси тоҷикӣ. 1000 рубли мо Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 177, Бонки Исхати 1277, Алифбонк 1277, Спитамин Бонк 1277, аввалин бонки молиявӣ, ҳамаи банкҳо бародароҷон 177. Банки Душанбесутиам бародароҷон 1000 рублиш 177 сомона. Барои ҳамин бародароҷон, хеле ки хушхабарро шунавидем, ай ҳаматон хоҳиш илтимос метинем подписатся кунед, як дастгирӣ кунед канали моро. Боварӣ дорам, дастгирӣ кунед, канал хуб мешавад ва ҳар рӯза видеоро метавонед дар ҳамин канал дастрас кунед, яъне ки тамошо кунед. ҳар рӯз видеои курса тамошо метинед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.